ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворо оғоз мекунем ва оғоз мекунем аз муроҷиати Рамзан Кадиров ба президенти UFC Дана Уайт. хотиррасон мекунем ки шаби гузашта дар муҳорибаи асосии турнир UFC 282 яке аз намояндагони клуби Аҳмад Магомед Анкалаев баромад карда барои камарбанд бо Ян Блахович муҳориба гузаронд ва дар натиҷа доваро ин муҳорибаро ничия эълон карда камарбандро ба ягон тай онҳо надоданд. ва биён мебинем ки соҳиби клуби Аҳмад Рамзан Кадиров чӣ гуфтааст. Дана Уайт, бо ту чӣ шудааст? Ту марди хуби принсипиалӣ будӣ ку? А имрӯз боша камарбандро ба ғолиб надода аз майдон бурдӣ? ё ин ки политика ба қафаси UFC даромада ва аз шумо доварии ифлосӣ талаб карда истодааст? Ин варзиш аст Дана. Ростқавл мон. Аз Майрбек Хасиев ибрат гир ки тамоми ноҳақии доваронро пешгирӣ мекунад. доимо талаб мекунад ки политикаро бо варзиш омехта накунен. Эй Дана Уайт, туро куҷо бурда истодааст? чеҳраи ташкилот ва чеҳраи худро нигоҳ дор. ба хатогии худ иқрор шав. камарбандро ба ғолиби ҳақиқӣ де ва барои ин спектакл бахшиш пурс. репутатсияи лигаи худро эҳтиёт кун, навиштааст Кадиров дар телеграм-канали худ. дӯстон, муроҷиати хеле хуб, суханҳои хеле дуруст, аммо Дана Уайт маҳз барои ҳамин корҳояш ин қадар машҳур аст. ӯ корҳое мекунад ки тамоми ҷаҳон оиди ин корҳояш гап зананд, чӣ кори хуб бошад, чӣ кори бад. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. чемпиони пешинаи Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов оиди корҳои рухдода фикрҳояшро гуфт ва ҳамчунин ба мухлисони худ ва ба Шамил Завуров ва Ҳабиб Нурмагомедов ҷавоб дод. ман ташкилотро хуб мефаҳмам, чунки ман худам ноумед кардани одамонро дӯст намедорам. ман аз ҳама аввал Шамил Завуровро ноумед кардам, ташкилотро ва аз ҳама зиёд оиди бародарони худ ғамгинам ки асос онҳоро ноумед кардам. ҳамаи ғалабаҳои ман бо шарофати онҳост, бародарон ва мураббиҳои ман ки дар ин ҷо нишастанд. ман збори хеле хуб гузарондам ва ман дар формаи хуб қарор доштам. шарикҳои спарингии хеле хуб доштам, аммо ман ҳамаро ноумед кардам, на танҳо худамро. барои ҳамин худро ислоҳ мекунем. ба мухлисони худ гуфтанем ки ба ягон кас ягон сухани қабеҳ нанависен. ин варзиш аст ва бо ҳама ин корҳо рух дода метавонад. организми ман тоқат карда натавонист. ҳамаи кор аз ҷониби худованд аст. барои ҳамин шитобидан дар кор нест. иншааллоҳ ҳамааш хуб мешавад. ман дар ин ташкилот мемонам ё не, маълум нест, чунки ман ҳоло бо онҳо вохӯрдагӣ нестам. асос мехоҳам ба онҳо миннатдории худро расонам. ба Шамил, ба Eagle FC, ба Ҳабиб Нурмагомедов ва ба Камал. ба ҳаматон ташаккур ки маро дастгирӣ мекарден ва ташаккур ба ҳамаи бародароне ки барои ман ғамхорӣ мекунанд. иншааллоҳ ғалабаҳои калон дар пешанд, гуфтааст Одилов. бале дӯстон, ин варзиш аст ва ҳама кора шуданаш мумкин аст. барои ҳамин мо ба Фаридун муваффақият ва бурдборӣ хоҳонем. имрӯз пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 282 маълум шуд ва мо онро пешкаши шумо мекунем. аммо пеш аз оғоз кардан хотиррасон мекунем ки ин чиз 100% рост нест, чунки UFC пулҳои коркардаи ҷанговарони худро намегӯянд. ин анализи якчанд сомонаҳо аст ва онҳо тақрибан пулҳои коркардаи ҷанговаронро мегӯянд. марҳамат тамошо мекунем. пулҳои коркардаи Ян Блахович $1 млн 300 000 $, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Магомед Анкалаев боша $780 000. пулҳои коркардаи Педи Пимблет $250 000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ҷаред Гордон боша $90 000. пулҳои коркардаи Илия Топурия $125 000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Брайс Митчел боша $100 000. ана Дрикус Дюплеси боша барои ғалаба дар муҳориба зидди Даррен Тил $148 000 ба даст овардааст. а аз ҳама ҷангвари ҷавонтарини UFC Раул Росас боша барои ғалабаи худ $78 000 ба даст овардааст. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидоатонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен
то боздид хонободу сарбаланд бошед.